автобуси 40:00 омад шаҳри Хуҷанда автовокзалрои Абришимда расид. Бардора азиз ногуфта намона ки пеши 8 соли нав ҳамун нафарое ки яъне Қурбоналиро мешиносед, Қурбонали манам ва боварӣ карда харидорӣ мекунед, ба азоб машаққати раҳ нигоҳ накарда сафар мекунед ба Федератсияи Россия ва аз Федератсияи Россия ба Тоҷикистон шаҳри Хуҷанд Душанбе. Пеши 8 соли нав хостем ки як нафари шуморо бардора хурсанд кунем. Ана мошинчаеро ки шумо айни ҳол дидестед, Toyota Velfire 7 нафара 2015 пробегиш 160,000. бардора мошин дар беҳтарин ҳолат қарор дорад ва мо хостем ки 1000 та купон монем, ҳар як купон 200 сомонӣ места. Як нафар то 10 купона метавонад ки харидорӣ кунад ва айбайни ҳамун нафарое ки шумо медонед, мешиносед, Қурбоналиро рафтагӣ омадагӣ, як нафари шумо то ки соҳиби мошини худтон шавед ва нафарое ки шумо боварӣ надоред, намешиносед Қурбоналиро, саросима нашед, комментарҳои қабеҳ нанависед, интизор шавед, ҳамун нафаре ки соҳиби ҳамин мошин мешавад ва мерен дар хонашон, яъне саволо чӣ саволе ки доред метинед. агар ҳамин гапҳои ман рост набошад, чизе ки метавонед бинависед, ман розиам. чӣ хеле гуфтум? Toyota Velfire 2015 пробегиш 160,000 гуфтем, 157,000 то купон халос мешавад ки 160,000 мешавад барои мошини дасти хидмат. Тозагии салонро нигоҳ кунед, ягон камбудӣ надорад, 4 та ба резинои пачка задагӣ, фақат мешини ҳай мекунӣ ва гуфта намона ки 1 сола ҳуҷҷат падарка, яъне карда метиём. мошини дасти хидмат, чӣ хеле ки дидестед, салонаш дар беҳтарин ҳолат қарор дорад. ҳамун нафарое ки Қурбоналиро бовар карда автобус қади харидорӣ мекунед, мерен мебиен, ин яъне пеши 8 соли нав барои як нафари шуморо хирсанд кардан, ай тарафи ман буд.